канали мо водоро имрӯза видеои мо дар як платформаи нам мерава ки номи ин платформа бошад eztgroup.com .top ва барои дар истра регистра кардан сараввал бодоро бояд шумо чикор кунед. Ҳама шумо подробно намефаҳмонам. Касоне ки ба канали мо нав омадаанд ҳатман обуна шаванд то ин ки аз видеоҳои оянда мо бохабар бошанд. Хай бодоро рафтем барои видео сохтан. Сараввал бодоро шумо забони сатра иваз мекунед. Вақте ки шумо дар болаи ҳамунҷо хиден ба шумо бодоро кадом забоне ки маъқул боша ҳамуша ҳаминҷа интихоб мекунед бодоро. Вақте ки шумо ҳамиша интихоб ки карден назар дебарем бодоро ҳамихе назар биромадем. дар ҳолате назар биромадем дар иҷа бодоро ба худмон эмайл мемонем. баъде ки эмайл ки мондем дар иҷа ба худмон парол мемонем. баъде парола мондем парол повторит мекунем. хош код приглашателен автоматики мебара я намерешем за регистрацияро пахш мекунем. ҳамихе мо дар сар регистрация мекунем. барои ба аккаунти худмон омадан авторизация мекунем. вақте ки мо авторизация дохидем дар иҷа бодоро автоматики эмайл хати паролмон нависта мешавад. ҳама запомнит карда авторизацияро пахш мекунем. ҳамихе мо дар сайт медарем. ҳозир ман ба аккаунти худмон медарам боз видео давом медиҳем. вақте ки мо ба дохили сайт биромадем ҷавоб гастае ки вақте шумо бодоро дар иҷа бораи видеоварии сайт маълумотро гастае. вақте шумо бодоро депозит гузоштен $100 ба шумо бодоро $5 доход меорад. агар $100 гузоштен $12 бодоро ҳамихе яъне ки ҳамаша метавонем ки дар ҳаминҷа бодоро бихонем. баъд подтверждението пахш мекунем ва бодоро чӣ гуна шумо бибинед. ҳамин проект барои регистра кардан ба мо $1 бонус метаҳад. яъне ки $1 хеле сода аст бодоро. иҷа метавонед сар инвеститсия кунед. знак дора метавонед бодоро знакша бибинед. командатона бибинед бодоро депозит бимонед. сума бигирен регистрация кунед бодоро аз ягон аккаунти дигар приложение сайта скачат кунед. иша бибинед бодоро он аст ҳамин компанияро бибинед бодоро. ва метавонед иҷа депозит бигзоред. яъне ки шахсоне ки бодоро новичок ҳастанд иҷа гастае ки новичоко метавонанд дар ҳамин депозит бигзоранд якумаш. дуюмгиш бодоро горячи аст. сеюмгиш ҳам горячи ҳамихе рафтан мегирад бодоро барои депозит гузоштан. баъди горячи бо усточниви бодоро ҳамихе рафтан мегирад. бо високачественни бодоро ҳамихе рафтан мегирад. сайт бо инаме ширкатҳо ҳамкорӣ дорад. Bitman, Wazirx, CoinDesk, OKX, Binance, Huobi, Lens бодоро бо ҳамин чизҳо ҳамкорӣ дорад ҳамин сайт. вақте ки мо инвестиро пахш кардем иҷа бодоро дар мо дар бораи новичокош ҳамаш маълумот дорад ҳастад. агар шумо новичока пахш накунед бодоро ин ҳамин якумша ба шумо нишон метаҳад. яъне ки метавонед дар ҳамин депозит бигзоред. агар шумо горячиро пахш карден ба шумо бодоро инае ки горячи сумошон бодоро то $35 сар мешавад. ҳамон яъне ки ина чӣ гуна шумо бибинед бодоро ежедневный доход минимум $20 сар мешавад бодоро. ҷа ахиронгиш минимум то $500 ҷа нишон метаҳад. усточни бошад бодоро ҳамихел пули зиёд дорад. бодоро ҷа делитса медарем як маротиба. ҷа ба мо силка метаҳад. вақте ки мо силкаро копия карда дар социал сетҳо мепартоем через нами бодоро код приглашателен ҳамин са гуфтагиа ки ба шумо бонус метаҳад бодоро. вақте ки мо инами копия силкаро пахш кардем ҳамихе дар социал сетҳо мепартоем. иҷа живой чат дорад. метавонед ки ба администратсияи мо дар тамос яъне ки телеграм доранд ватсап доранд бодоро ва ина чӣ гуна шумо бибинед телеграм ватсап шардш ҳаста баробар. счета пахш мекунем бодоро. ҷа нишон метаҳад мои инвестиция карданта нишон метаҳад источка сделка моя команда. вақте ки мо ба команда диромадем бодоро инҷа подтвержденият мекунем. иҷа ба мо нишон метаҳад ки ҳамаш бодоро 0 ҳастанд. иҷа вақте ба силка мо дар регистрация мекунем ҷа рақам дига мешавад ҳамаша дар инҷа меборад через ин ҳамин силка бодоро. баъде ки ҳама шумо копия карда партофтен иҷа детайл транзаксия бодоро мо дар иса депозит доштагӣ нестам подарок за регистрация яъне ки ҳамин проект ба моро $1 бонус метаҳад. ва иҷа як назар небарем боз бодоро иҷа ҳаста запис пополнение бодоро яъне ки нишон метаҳад ки шумо чӣ қадар пополнӣ кардем дар ҳаминҷа ҳамаша бодоро нишон метаҳад. бодоро ҷа бо ҳастай ведни награди бодоро яъне ки бо ҳамин реферал доход мегирен ҳамҷа нишон метаҳад. боз назар дебарем иҷа ба дома меравем барои дар иса депозит гузоштан ва выкладкаи депозит меравем бодоро яъне ки дар болаи нами пахш мекунем. вақте ки дар болаи пахш кардем инҷа ба мо силка метаҳад инами силка мепартоем яъне ки метавонем ки минимум $10 сар мешавад бодоро. загрузка через USDT мешавад бодоро. вақте иҷа копироят адрес ки кардем адрес копироят мешавад. ба дохили сайт ба дохили кашлёкмон бармегардем. дохили кашлёк бодоро вақте ки мо баргаштем иҷа ба мо нишон метаҳад ки инҷа якуминҷа адрес кашлёка монем дар дуюм сумара монем. баъд ҳамира пахш кунем бодоро яъне ки инҷа пахш кунем. мо инҷа бодоро вустарид меҷоқем. вақте ки мо вустарид кардем адрес ка сохранем чид иҷа сумара мерасем. агар $1000 бошад $1000 $10 бошад $10 100 бошад бодоро. масалан мо 10 мондаем бошем 10 баъд инҷа продолжить мекунем. вақте ки продолжить кардем бодоро
ҳамеша сумаи баланси мо минус мешавад ва ба ҳамон сайта ҳамон суми партофтагӣ мо меравад. Вақте ки сум ба сайта рафта расид, ба дохили ҳамон сайт бармегардем. Бодоро вақте ки ба дохили сайт баргаштем, ҳамҷа конфирма пахш мекунем. ҳамон пуле ки мо мепартоем бод омода дар инамиҷа бираса. ҳозир бодоро вақте шумо пула пахш мекунем, бояд чикор кунем ба шумо мефаҳмонам. яъне ки метавонед дар новичок депозит бигузоред ҳаста бодоро то 4%. агар $10 сар мешавад 4% бодоро шумо зиёд мекунад дар як рӯз бодоро. 5% шаста бодоро 4.5% зиёд мекунад пула бодоро дар $20 сар мешавад дар 5 рӯз бодоро. ҳамахе ба шумо дар ход ёра сайт. خب بادرش شما با کدومش معقول شما میتونید در همون دپازیت بگذاریم بعد اینجا پایین میکنیم اینجا اینوسترات وقتی ما اینجا کردیم میتونید که در نویچوک در گروش نواداره اگر $10 باشه در نویچوک انتخاب میکنیم و ما این اینوسترات جا نشون داده گسای وقتی که ما میره پخش کردن بادر اینوسترات کردن همونجا درباره اینوستر معلومات میده که چقدر فایده به دست میارن همش نشون میده بادرو بعد همینجا شما اینوستر پخش میکنین اگر شما بادر در همیشه پاپونی کرده باشین $100 بادر میتونید که $100 بنویسین پول بگذارین $1000 باشه $1000 بعد که همش پخش کردن در اینجا پاتویجت پخش میکنیم همه خیلی بادر ما در سایت پول میمونیم بعد در بادر ما نزده برای ما وقتی که دپازیت گذاشتیم بعد دو میرویم برای سوم گرفتن بادر رو با وکالت سنیاتی ما میرویم وقتی که ما با هم وکالت رفتیم ما در بادر جواز بالانس مون نونشون رگسته چون که ما بالانس پول داریم در اینجا بادر وقتی ما در بالای همه پخش کردن در بالای بادر وقتی اینجا پلوس پخش میکنن خیلی بادر رو ما در همیشه آدرس کشلوک ما سخرانی میکنیم در همینجا آدرس در باولین بادر رو وقتی که ما میاد سخرانی کردیم و جا سخرانی تا پخش میکنیم در همیشه آدرس ما سخرانی میشه و نزده برای بادر رو اینجا شما را مینویسین بادر شما چقدر سوم موندنی باشین مثلا 100 باشه 100 چند باشه بادر ما مینویسیم خیلی بعد که نویسین در اینجا پردرسین نرسم ترین پخش میکنیم همه خصوصا بالانس ما مینوس میشه بادر و جب بعد چود میرویم اینجا نشون میده که سومیش مولی چقدر هست بادر گلاونی در خود همش بادر خواهید در کانال ما نشین تا ویدیوهای آینده